Салом дӯстон, дарси дими ботаника. Узҳои растанӣ ду намуд мешаванд: узҳои вегетативӣ ва узҳои генеративӣ. Узҳои вегетативӣ дар афзоиши ғайриҷинсӣ иштирок мекунанд. Ба инҳо дохил мешаванд реша, поя ва барг. Узҳои генеративӣ дар афзоиши ҷинсӣ иштирок мекунанд. Ба инҳо дохил мешаванд тухм, мева ва гул. дар ин расмомадагии муношаи серанга қисмҳои асосии растанӣ нишон доштааст. Ин реша, поя, барг, гул ва тухм мебошад. ин расм хушро аз ёд кунед, ба хотире ки дар имтиҳон савол омаданаш мумкин аст. растаниҳое ки дар цикли ҳаётияшон ақаллан як маротиба гул мекунанд, растаниҳои гулдор номида мешаванд. Мисол олича, зардолу ва дигар растаниҳо. Яъне ки дар фасли баҳор мебинед ки растанӣ гул кардааст, инро мегӯянд растании гулдор. Растаниҳое ки дар ҳаёташон ягон бор гул намекунанд, инро растаниҳои бегул меноманд. Пояе ки дар он барг ва мӯчаҳо ҷойгир шудааст, навда номида мешавад. Пояҳо гуногун мешаванд. Пояи гандум ва ҷумури макка рост ва боло қад мекашанд. Пояи каду, бодринг, тарбуз ва дигарҳо дар замин қад мекашанд ва пояи барги зулф низ, яъне ки подорожникам ҳамин хел аст. Аҳамияте мисол дар ҷо омадааст пояи суборҳо, яъне кактусҳо. Кактусҳо дар манзилҳои беобӣ зиндагӣ мекунанд. Аз ҳамин сабаб пояашон ғавса дар оҷа об захира мешавад ва баргҳояшон ба хор табдил ёфтаанд. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки барг вазифаи транспиратсия дорад, яъне ки оба хориҷ мекунад. Так как ва ё дар ҷои беобӣ зиндагӣ мекунанд, баргҳошон ба ҳамон шароит мутобиқат шудагӣ, яъне ки ба хор табдил ёфтаанд. Хор обро бухор намекунад, яъне ки транспиратсия намекунад ва об захира мешавад дар кактусҳо. Дар ин ҷо омадааст сохти гул. Гул аз ду қисми асосӣ иборат аст. Аз ду қисми асосӣ. Якум ин узви модина, яъне тухмдон ва узви нарина гардбарг. Тухмдон иборат аст аз гардгирак, ин ҳам омадааст, гардгирак, сутунча ва ғӯрак. Гардбарг, дар гардбарг чӣ ҳосил мешавад? Дар гардбарг ҳосил мешавад гард, ки ба даруни чӣ? Гардгирак меғалтад ва поён мефурояд, афзоиши ҷинсӣ ба вуҷуд меояд. Гардбарг аз ду қисм иборат аст: аз гарддон ва аз поячаи гардбарг. Ин савол дар имтиҳон омадагӣ аст. Бо диққат бошед, бихонеш. Ва дигар қисмҳои иловагии гул вазифааш ҳамин аст, ки қисмҳои асосиро муҳофизат кунад. Аз чӣ? Аз ҳашаротҳо, аз паррандаҳо ва дигар ҳайвонот, ки ба гул зарар расонданашон мумкин аст. Ба ин қисмҳо дохил мешавад думчаи гул, дохил мешавад гулбанд, дохил мешавад косабарг, дохил мешавад гулбарг. Гулбаргҳо мешаванд сурх, зард ва дигар ранг. Гулбаргҳо тоҷгулро ташкил медиҳанд. Ина расм овардагӣ аст аз китоб. Инро хуб омӯзед, ба хотире ки дар имтиҳон савол меояд. Дар ин ҷо қоида омадааст, такрор кунем ва аз ёд кардани шумо шарт ва зарур аст. Гул чист? Гул навдаи шакл дигар карда мебошад, ки аз он мева пухта мерасад. Гул яъне ки чӣ? Навда аст ва аз он чӣ? Мева пухта мерасад. Афзоиши растаниҳои гулдор тавассути тухмашон амалӣ мегардад. Тавассути тухмашон. Тухмдон узви модина аст ва гардбарг узви чӣ? Нарина. Тухмдон модина, гардбарг узви нарина мебошад. Нарина, модина. Так, дальше мерем. Гулҳое ки дар суқа яктоӣ ҷойгир шудаанд, гулҳои тоқа номида мешавад. Ва гулҳое ки дар суқа гурӯҳ ҷойгир шудаанд, инро чӣ мегӯянд? Тудагул мегӯянд. Инҳа гули лӯлаи тоқгулай, тудагули сич омода шудааст.
Так, сар мекунем омӯзиши мева ва тухмро. Дар ин раздел бисёртар дар бораи мева гап мезанем, барое ки ҳаст мавзӯи отдельно дар бораи тухм. Сохти тухм, вазифаи тухм аз чӣ қисмҳо иборат аст. Ба хотири ҳамин раздел мева ва тухм ном дорад, не ки дар бораи тухм кам гап задагием мо дар инҷо. Вабше гӯем ки гап задагӣ нестем мо. Фақат дар бораи мева гап задагием. меваҳо аз чӣ ташкил меёбанд? меваҳо аз ғураки гул ташкил меёбанд. Девораи ғурак мева парда мешавад ва или мева мешавад. Ососта ба чӣ мева ташкил меёбад. ғурак кадом қисмае? ғурак инамҷара меган. ғурак инамҷара ғурак меган. ғурак меган. Вот. дар дохили ҳар мева тухм ҷойгир аст ва вовоситаи ҳамин меваҳо тақсим мешаванд. вовоста аз мева парда ва миқдори тухмашон. ин чизи шумо додаш дар кор нест. Просто шумо таснифоти меваҳоро бояд нависида худтон бигиред. меваҳо мешаванд меваҳои тар, меваҳо мешаванд меваҳои чӣ? Хушк. ба меваҳои тар дохил мешавад ғуҷумева, дунакмева. Ба меваҳои хушк дохил мешавад кӯсак, қилофак, мағзмева ва ғӯза. меваҳои тар гуфтем дохил мешавад ғуҷумева ва дунакмева. ғуҷумева и чиз? қот, нордонак, мурди ҷангалӣ, помидор ва ангур. ба дунакмева дохил мешавад олуболу, яъне ки олича. Ба забони простой гирем, олича. олу, зардолу ва шафтолу. дар ин расм омадагӣ шудааст донакмева, ина олу, ина донакаш, ина мева пардаша. Так, помидор, ангур ё ғуҷумева, олича, олуболу меша, олуча. олуча, инам чай, донакмева. лиму ғуҷумева мебошад. ва меваҳои хушк. меваҳои хушк мешавад кӯсак, қилофак, мағзмева ва ғӯза. ба кӯсак дохил мешавад лӯбиё, нахӯд, боқило, ахӯқиё. ба қилофак дохил мешавад вазирак, карам, шалғамча, шалғам, сарсонкарам ва турб. ба мағзмева дохил мешавад донаи офтобпараст, яъне ки семечка. ба ғӯза дохил мешавад зағир, пахта, кукнор, бунафша, тамоку ва лӯла. Инро шумо бояд аз ёд донед, ба хотире ки аз ин мавзӯъ саволҳо бисёр омадагият дар маркази миллии тестӣ. ва дар расм омада шудааст намудҳои меваҳои хушк. мисол мегирем кӯсаки мушунг, қилофак, ғӯзаи шайтонкоса, ғӯзаи кукнор, ғӯзаи банги девона ва дигарҳо. инро шумо бояд аз ёд бидонем. паҳншавии мева ва тухм. яъне ки мева ва тухм дар табиат чӣ гуна паҳн мешавад. тавассути шамол, ира бо терминологияи анемохария ишора мекунанд. тавассути об, ира мегӯянд гидрохария. худ ба худ паҳншавӣ, ира мегӯянд автохория. тавассути одам ва ҳайвонот мешавад антропохория и зоохория. ва тавассути паррандагон мешавад чӣ? орнитохория. ин паҳншавии мева ва тухм мебошад. тавассути шамол барои чӣ паҳн мешаванд? Барое ки сабук ҳастанд, дар худшон чӣ? Парашутчаҳо доранд. шамол пуфшон мекунад, мепаранд. тавассути об маълум аст, хай мева, тухми мева дар об меғалтад ва тавассути об ба дигар ҷоҳо бурда мешавад ва дар натиҷа чӣ? меваам хеле инкишоф ва афзоиш мекунад. мисол автохория, барги зулф мечаспидак, ира изи сафедпӯстон мегуфтанд. мисол ақоқиҳои зард тухмиша худаш пош мекунад, яъне ки мепартия. ира дар ёдтон бигирем. антропохория ё зоохория, яъне тавассути ҳайвон ва одам хори сагак ва мушхор инкишоф меёбад. орнитохория ин инкишоф тавассути чист? Тавассути паррандаҳо ба ин тарз инкишоф меёбад. ғубайро, ангури сагак, марҷонбутақ, мурди ҷангалӣ, черника, маҳлаби русӣ ва гули ливондар. дар ин ҷо расм омадааст паҳншавии мева ва тухм. пазанг меваҳоша чикор мекунад? худаш пош медиҳад. ғубайро тавассути чӣ? Парранда паҳн мешавад. кӯсак мекафа ва тухмош чӣ? Заминда мерезад. қоққу ва фарк сабук ҳастанд, тавассути шамол чӣ мекунад? Тухмошро мебаранд. хушхошам ҳамин хеш шамол
шамол паҳншон мекунанд, меравад. Туз бошад мекафахидаш ва меваҳош паҳн мешавад. давомнокии ҳаёти растаниҳо. Растаниҳои гулдор аз рӯи давомнокиашон тақсим мешаванд ба растаниҳои яксола, ба растаниҳои дусола, ба растаниҳои бисёрсола, растаниҳои эфемерӣ ва эфемероидӣ. Растаниҳои яксола яъне ки як сол умр мемиранд, як сол чикор мекунанд, реша мекунанд, барг мекунанд, поя мекунанд, мева метиҳанд ва хушк мешаванд. Ба ин дохил мешавад шура, шаббӯй, шалғамча, арзан, марҷонбута ва сулӣ. Растаниҳои дусола 2 сол умр мебинанд. соли аввал поя, реша, баргшон кам инкишоф ёфтаанд, соли дуюм ҳамин поя, барг ва мевашон хушук инкишоф меёбанд ва дар баъди соли дуюм уже хушк мешаванд. ин мегӯянд растаниҳои чӣ? Дусола. Ба растаниҳои дусола дохил мешавад лаблабу, турб, пиёз ва карам. Растаниҳои бисёрсола ин буттаҳо ва дарахтон аст, ки бисёр умр мебинанд, 100-солаҳо, 200-солаҳо. Ва растаниҳои эфемерӣ, растаниҳое кист якчанд моҳ зиндагӣ мекунанд. Дохил мешаванд лола, сурхак ва зирак. Растаниҳои эфемероидӣ ҳамин аст, мисол дар фасли 2 ҳафта ёки моҳ умр мебинанд ва хушк мешаванд. Ба ин дохил мешаванд боишичак ва лола. Так, ҳодисаҳои даврии ҳаёти растаниҳо. Агар мо любой дарахта любой растаниеро мо наблюдат кунем, кадом ҳодисаҳоро мо дида метавонем? Ҳодисаи баргбарорӣ, гулшукуфт, мевабандӣ ва хазонрез. Яъне ки дарахт барг мебарорад, мева мекунад, гул мекунад, мева мекунад ва хушк мешавад. Инро мегӯянд ҳодисаҳои даврӣ. Ва ҳодисаҳои давриро кадом илм меомӯзад? Илми фенология. Илми фенология ҳодисаҳои чира? Мавсимӣ ёки даврира меомӯзад. Так, шакли ҳаёти растаниҳои гулдор. Растаниҳои гулдор ба кадом намудҳо дар табиат ҷойгир аст? намуди дарахт, бутта, нимбутта, гиёҳ ё худалав. Дарахтон, дарахт чист, бутта чист? Дарахт тана дорад, танаш хушук калоншидагӣ аст, ина танаш. Бутта бошад, тана надорад, сразу аз замин уже шохаҳош пайдо мешавад. шохаҳои дарахт пайкари дарахтро чикор мекунанд? Ташкил мекунанд. Буттаҳо гуфтем поя надорад, тана надорад. Нимбуттаҳо ба мисли ҳамин. гиёҳ ё алафҳо. Мисол гиёҳҳо хатшон паста, мисол не ки ҳаст особенности дигар гиёҳҳо, мисол мегирем банан то 7 метр чикор мекунанд? Дарозӣ меёбад. ин саволам омадагӣ будак. яъне ки банан гиёҳ аст ва гиёҳи баландтарин аст то 7 метр. Ва гиёҳи майдатарин чи аст? ряска мегӯяндаш, ки то чанд миллиметр дарозӣ дорад. Не ряска, не банан, муз банан мешавад забони чи. ин чи алаф ёки гиёҳ мебошад. гиёҳҳо дар натиҷаи худ набуд мешаванд гиёҳҳои худрӯй ва гиёҳҳои чи? Кишта. гиёҳи худрӯй чист? Момогул, бобуна, чашми гусола, тавланг ва қоқӯ. гиёҳҳои кишта гандум, ҷавз, офтобпараст, лаблабу, зағир ва боқило. Барои чи худрӯй мегӯям? Барое ки худшон мерӯянд. одам дар афзоиши растаниҳо, дар калоншавишон ролбозӣ намекунанд. гиёҳҳои кишта яъне ки одам бо мақсади хӯрдан, бо мақсади хӯрока худаш кишт мекунад. ин буд мавзӯи динии мо. лайка фаромӯш накунед, подпискаро фаромӯш накунед, комментария нависед ва саволҳои худтон нависед. агар ки презентация дар кор бошад, дар комментария нависе, ссилкаро дар группа мепартом, дурои тамошо кунед, бихонед. ва источники ҳамаи информатсие ки ман гирифтам аз китобҳои русӣ ва китобҳои чи тоҷикӣ аст. ба хотири ҳамин хушрӯ бихонед, аз ёд кунед ва дарси сема интизор бошед. боқӣ саломат ва сарбуланд бошед.